Бародарҷон, азиз бародар, не, ман ҳеҷ қақиб намезанам. То нафаси охирати шумоам, то дунё зиндам қати шумоам, бародар. Ҳеҷ вақт дур наравам. Барои ман Эмомалӣ Раҳмон касифай, номардай, палидай, душмани миллати май, душмани халқи май, золиме ки дар масъалаи дар ҳамаи чизе ки ҳаст, ман аз ира золимтар надидум, номардтар надидум. Одаме ки ғорат кард ҳамаи мардуми тоҷик, ман аз и бадтар надидум. Дар и азобое ки ҳастанд, ман аз и бадтар надидум. Ва агар ки ман як камакак дилмонда шуда бошуму зиқ бошум, агар, бародарҷон, аз сабаби чӣ зиқ ҳастам, сабаби чӣ ман дилмонда ҳастам? Аз сабаби ки вай ки ман бисёри ғама дар гирд атрофу мебинам, бисёри одамое ки даст дроз мекунанд, ман дастам ба оно расида наметавонам. Оное ки фарёд мезананд ки э бар, э ҳоҷи Умар, бирас мегӯянд, ман ба оно гуфтам ки ман ба мисли шумо як одамам, як Умаралиам, ҳеҷ фариштаву малоикаву пайғамбар нестам, як одами оддиам. Чӣ қадр ки зурм мераса, ҳамин қадар ҳаракат мекунам. Агар ки шумо мара бимонен, ман мақсади худ ма кардам, ман даъват кардестам. Агар ки шумо мара қабул накарден, дар мобайн ин алоҳида гап аст. Агар ки қабул карден, мо муборизаро то охирша мебарем. Ман дар шумо пеш аз ин як бор гуфтагӣ будам ки агар ки ҳамаи мардуми Тоҷикистон рӯ бугардонанд, агар ки масалан ман то қавм мондум, ман муборизаи худ бурдан мегирам, гап зада рафтан мегирам. Ин вазифае ки ман қасам хӯрдагиам. Ва агар ки ман гузаштаниам бошум, ҳеҷ кас намонда боша. Ман дидам ки гирд кард душман мара, ба як ҷо гирд кард. Вақте ки зад як тир, вақте дид ки ман ғалтидум, як тири дигар зад, дид ки ман ба зону ғалтидум, ба шикам вақте ки мезанам, ман бо тарафи мардум мекунам, як ханда мекунам ки ман ҳамаи кор ма дар дунё кардам барои шумо. Ман бисёр шуморо дӯст медорам, бародар. Ҳеҷ вақт дилхаста нашав, ҳеҷ вақт фикр накун, Умар пас мешина. Ин гапое ки ман дар шумо гуфтестам, мегӯям ки э бародаро, ӯ одамое ки ирӯз дар сари раҳ мурданд, ин мурдан ҳақ аст, метавонад ки ҳар вақт ба пеши шумо маргам биёяд, но ман кори худ ма дар майдон қати шумо ҳастам то нафаси охира. Фикр накун, бародар, ман ҳози ҳаётум, зиндаум, ман ҳози муборизама нав сар кардагиам. Ту ку бо ман ҳастӣ, албатта, ту ҳамун ломка ту мегӯӣ, ман ҳамун ломкаи ту, бародар. Ҳар боре ки овози мардум мешнавам, ман ранги ҳамин об вори баландтар мепарам, баланд баланд мешам. Ҳар боре ки ман овози мардуми тоҷика намешнавам, ман хомӯш мешам, паст мешам, поён мерам, бародар. Раҳмати калом, бародарҷон, обод бош, хушбахт бош.